Марамат бачо 67,000 сомон хундаи Элантраи 2016 Америка. Бачо мотор 1.8 ҳастай, газ бензина, гази еврочран бачо мондаги ҳастанд, свети металлик. 67,000 сомон бачо бо муомила саудои хуб дора срочна фурӯшай. Мошини бачо 2016 Америка, мотор 1.8 дӯстони азиз хундаи Элантраи. Мақсад Аванте не ҳамин фигураи Аванте, мақсад ки Элантраи Америка шай бачо. Срочна фурӯшӣ. دوستان عزیز краска کار نداره خیلی جوش خیلی مقصد که اگونجوش خیلی کم ترقی خیلی خفیدگی مقصد که اگونجوش خیلی سرپی نداره مقصد خیلی بخیره خیلی مقصد فراش هم خوی نپایدروفکا میکنه اینا برامات دوستان عزیز سروشنا فروشیه افشی کور باشه تو زاکای 4 تا الکتروپاکت دوستان عزیز گوکا باکاوی سکامن کوش مثلا تاگی چخولا موندگی است коробка шафраматай надеюсь دوستان عزیز салош اگونجوش کار نداره اینا برامات балонош دوستان عزیز یک 80-90% аст. Дӯстони азиз, 67,000 сомон мақсад ки бин мошина ай пеш бинен бо мақсад ки муомила дорад. Нархи арзон мондест ям бачо срочния ки мақсад. Бин мошина бачо ай пеш бинен, баъд мақсад харидори ки мошина бачо дар шаҳри Бохтар аст. 3 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дора бачо моториш 1.8 газ бензин 2016 Америка дӯстони азиз. Оиди мошин чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки мехоҳем фаҳмидан, дар рақамҳои поимда занг занед, соҳибшон ба шумо фаҳмода метиҳанд. ё ки мошинаи пеш бин мақсад диден бо мақсад чӣ муомила мекунед. Марамат срочна. Марамат бачо 67,000 сомон хундаи Элантраи 2016 Америка. Бачо мотор 1.8 ҳастай, газ бензина, гази еврочран бачо мондаги ҳастанд, свети металлик. 67,000 сомон бачо бо муомила саудои хуб дора срочна фурӯшай. Мошини бачо 2016 Америка, мотор 1.8 дӯстони азиз хундаи Элантраи. Мақсад Аванте не ҳамин фигураи Аванте, мақсад ки Элантраи Америка шай бачо. Срочна фурӯшӣ. Дӯстони азиз краска кор надора хейлі ҷӯш хеле мақсад ки агонҷош хеле кам тараққӣ хеле хафидагӣ мақсад ки агонҷош хеле сарапи надорад мақсад хеле бахайра. Хай мақсад фарош ҳам хуй напайдировка мекунед. Ина баромат дӯстони азиз срочна фурӯшӣ. Афши кор бошо то заакай 4 та электропакет дӯстони азиз гока бакавой скамен кош масала таги чхола мондаги аст коробка шафраматай. Надеюсь дӯстони азиз салош агонҷош кор надора. Ина баромат. балонош дӯстони азиз як 80-90% аст. Дӯстони азиз, 67,000 сомон мақсад ки бин мошина ай пеш бинен бо мақсад ки муомила дорад. Нархи арзон мондест ям бачо срочния ки мақсад. Бин мошина бачо ай пеш бинен, баъд мақсад харидори ки мошина бачо дар шаҳри Бохтар аст. 3 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дора бачо моториш 1.8 газ бензин 2016 Америка дӯстони азиз. Оиди мошин чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки мехоҳем фаҳмидан, дар рақамҳои поимда занг занед, соҳибшон ба шумо фаҳмода метиҳанд. ё ки мошинаи пеш бин мақсад